Сергей Миронов барои муҳоҷирони корие ки аз ҷониби сарвазир қабул мешавад ё ки ба қонун тағйирот ворид мешавад, пешниҳоди дигаре кард ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия дар ин мавзӯъ мо дастрас кардем ва хостем ки ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. Салом тамошобинони канали Сомониён TJ. Як информатсияи нава пешкаши шумо мегардонем, баъдан комментарияҳоро мехонем, бо диққат тамошо кунед. Агар нафарҳое ки бихоҳем шумо аз Федератсияи Русия запрет доштан ё надоштантона бифаҳмем, рақамашон дар рӯи экран мебирояд, танҳо дар WhatsApp-аш бинависонед, проверка мекунам ва ҷавобша барои шумо мегӯям. Хоб, як пешниҳоди дигари Сергей Миронов барои муҳоҷирони корие ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд ва баъдан ба ягон қонуншиканӣ даст мезананд ва аз қаламрави Русия депортатсия карда мешаванд. Яъне ки Сергей Миронов дар ин бора гуфт ки аз инҷа пас ҳар як оилаи муҳоҷироне ки дар Русия зиндагонӣ мекунад ё кору фаъолият мекунад, аз як оила агар ки якташ ба ягон қонуншиканӣ даст бизанад ва мисол депортатсияш ки кардан бо аҳлу оилаш аз қаламрави Русия берун карда шавад. Яъне ки мисол зану шавҳар бо фарзандо дар Русия ҳастанд, агар ки шавҳаршона мисоли гап бигирем, агар депортатсия кардан, дар ин ҷо пешниҳод карданд ки зан ва фарзандошон низ аз қаламрави Русия берун оварда шавад. Ва ин пешниҳоди Сергей Миронов ба сарвазири Федератсияи Русия Михаил Мишустин буд. Дар ҳоли ҳозир айни ҳол танҳо пешниҳод шидагӣ ҳастай, аз ҷониби сарвазир қабул мешавад ё ки ба қонун тағйирот ворид мешавад ё ин ки не, ҳозираҷа ҳеҷ чиз гуфта шидагӣ нест ва агар ягон информатсия дар ин мавзӯъ шид, ҳатман ба маълумоти шумо мерасонем, интизор бошед. Ва инчунин боз Сергей Миронов қайд карда гуфт маҳдудиятҳои наве ворид карда шавад барои кору фаъолият кардани муҳоҷирон дар бахши таксиҳо ва соҳаи тандурустиву тиб. Чихеле ки мо шумо медонем, аллакай зиёда аз 10 шаҳри Федератсияи Русия ба муҳоҷирон кор кардан дар бахшҳои таксӣ, дар бозорҳо фурӯши мақсад маҳсулоту ғизоҳоро манъ кардагиаст. Ва инчунин Сергей Миронов дар ҳамин мавзӯъ пешниҳоди дигаре кард ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия дар бахшҳои таксӣ, соҳаи тандурустӣ кору фаъолият кардани шаҳрвандони хориҷӣ, яъне муҳоҷирони меҳнатӣ манъ карда шавад. ин пешниҳодҳо чӣ мешавад, баъдан боз ба маълумоти шумо мерасонем. ҳозираҷа ҳамин қадар информатсия дар ин мавзӯъ мо дастрас кардем ва хостем ки ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. Ягон саволҳо бошанд, метавонед ки дар комментария саволҳои худтонро бинависонед. Худованд хоста боша, дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. имрӯза видеоро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.